қисмата не. лекин ҳозир агар эълон шавад ки ҳамин вирус омадааст, чашмҳо, сарҳо, гарданҳо ҳамаи аъзо пӯшида бошад, ҳама мепӯшонад. аз вирус метарсе, аз аллоҳ наметарсе. як вирус омадааст имрӯз дар рӯи дунё. агар гӯям ки тамоми чеҳрата, тамоми гарданҳота маҳкам кун ки вирус таъсир мекунад, тамоми чашму рӯю ҳамаи андомша мепӯшонад, вале аллоҳ мегӯяд ки сари рӯу гарданта бупӯшон, ина намепӯшонад. аллоҳи меҳрубон ишора мекунад сарҳотон, гарданҳотон, дастҳотон, баданҳотон ҳама пӯшида бошад. хитоби аллоҳро бин. ин сухан дар қисмати аз одамо таъсирша гузоштааст, қисмата не. лекин ҳозир агар эълон шавад ки ҳамин вирус омадааст, чашмҳо, сарҳо, гарданҳо ҳамаи аъзо пӯшида бошад, ҳама мепӯшонад. аз вирус метарсе, аз аллоҳ наметарсе. як вирус омадааст имрӯз